Э, бародари азиз, бихай худ ки рӯз ши. Салом алейкум, бародарои ма, апа, хоҳарако, ҳама каса сӯзаки, хубаки, ҷамъаки, гирдакем бестен, ки як хонаи арзон, бародарои мо, апа, хоҳаракои ма, барои реклама кардан камтарак навбат абестен. Кадоми хонаи фурӯшӣ дорам, рақамҳои мо дар болои навор ҳастай, дар сайт ҳастай. Хонаи фурӯширо мо ба нархи дилхоҳ барои шумо, ки ҷое боша, мерем, ба навор мегирем. Ин хонаи мо ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика, пеши нами донишгоҳе, инами домае. Хона, хоная бародаре, бо нархи арзон фурӯхта мешавад. Бачаакои уча, барои подписчикон хонара гарини баъд арзон кардем, ба хотире ки бародарда пул дар коре. Бачаи уча, гарини пулиш дар корай, хонара нархи олуболу кардем, нархи слива, шафтолу. Хулоса, чӣ кор мекунӣ? Костюм та мегирим ё зиндагӣ мекунӣ? Бародарои азиз, майда майда оз намерем, квадратоша чанд хонагай барои шумо мерасонам. Ина, бародарои азиз, хона сеюм этаж будай, хонаи 83, сеюм этаж буда, бачаҳои уша, 65 квадрат. Қатъи соҳибхона суҳбат муомила кардем, барои подписчико нархша 410 000 сомонӣ кардагием. Нигоҳ кунед, хона ба ҳамаи ремонтоша, бародари азиз, фақат лоқ парта меёрӣ, медрои, зиндагӣ мекунӣ. Нигоҳ кунед, бародаро, гарени бад ба мазза будай хонаш. Да исум пул надорам, агани хидам ози мехармш. Бачаҳоиша, дар хеле пул хона нест, пеши фабрика, пеши донишгоҳ. Эй, бародарои ма, апа, хоҳараку, сағраи лақлақиам, хизмата қадр кунед. Ҳамин ки ҷой да хонай барои шумо медавом, мера, меёму ба навор мемонам. Хонаош да исум бепулай, 410 000 сомонӣ барои подписчико, ба хотири лайтошон. Хулосаи гап, ки чӣ кор мекунӣ? Лоқ лапара мегирӣ, медаи, меёй. Нигоҳ кун, инҷа кухняе, ина кухни калони хишту дура, ина кухни калони хишту дура. Бародарои мо, апа, хоҳарако, хизмата қадр кунед. Гарини баъд хона аз он пул надорам, агани хидам оз мехармаш. Аввале хона дора, нигоҳ кунед, ба тамоми замонҳои бечора соҳибхона ремонт карда. Бародарои ғариби мо, апа, хоҳарако, хона гарини да меарза. Нархи наву маълумот ча фаҳмонтон, бародарои азиз. Сеюм этажай, и хели нарх да исум да ягон ҷо нест. Сеюм этаж, лоқ лапара биги, бачаҳои, ча номрои соҳибхонара мемонам, зангш биза, ба хотире ки бародар да фавран пул дар кора, бечорада, ба ҳамун хотир ин нарх. Агане и территориё 650, 640, 700 ҳазоре, бачаҳои ча, 410 000. Э, бачаҳои ча, бихай хубуд. Э, бидав сеткаи салафани тангина биги, бидав, успеть ки разгон биги.